деҳоти ворухи шаҳри Исфарат дар замони собистиқлолӣ ободу зебо гардида, бо бунёди иншооти таъйиноташ гуногун шароити муносиби кору зиндагӣ ба мардум фароҳам оварда шуд. бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд имрӯз дар деҳоти Ворух корҳои созандагӣ ва ободонӣ дар иншооти ҷашнӣ тибқи нақша пеш меравад. дар баробари ин ҳама корҳои ободонӣ, сокинону соҳибкорон дар ободиву бунёди инфраструктураи муҳими ин гӯшаи биштосо саҳми арзанда мегузоранд. амалишавии лоиҳаи муҳим дар самти навсозии ҳавзҳои оби нӯшокӣ, ки бо харҷи тақрибан 500 000 сомонӣ татбиқ мешавад, шаҳодат аз он медиҳад, ки сокинону соҳибкорони деҳоти Ворух дастуру супоришаи роҳбарияти олии давлату ҳукуматро дар амал татбиқ менамоянд. тибқи иттилои масъулин, тавассути ин силсила ҳавзҳои оби нӯшокӣ, сокинони 12 маҳаллаи деҳоти Ворух бо оби хушсифати ошомиданӣ таъмин мешаванд. من حوض یکم حوض کردن 100 متر درازی برای 3 متر چقدر 3 متر یکم تکشین دویمش حوض دویم این حوضی کلان امابینش میبندن اونجا کمپارتو میشد که هر سال یا کم پارتوفتا برای این مگسره کم نرفتم این حوض دویم حوض سوم میگذرد حوض سوم تکشین حوض چهارم میگذرد حوض پنجم کرامزی که پر میشد کرامزیست که تکشین شده با حوض اساسی ذخیراتی محکم بالاش محکم میشه هست بس اونی با مردم پیشنهاد میشد آب مگسرها برده همون لینو خوش میکنن برای همین ما جهت کردیم تا که همین کار در روزهای نزدیک به انجام رسونم. дар деҳоти Ворух саҳмгузорӣ дар ободии диёрро рисолати шаҳрвандӣ ва ифтихори ватандорӣ медонанд. бо азму иродаи қавӣ ва эҳсоси масъулият, сокинони маҳаллаи Саридашт мавзеи сайёҳиву истироҳатии Бедикаҷро ободу зебо менамоянд. баъди бунёди иншоот ва амалӣ шудани иқдомҳои созанда имкон аст, ки сайёҳони дохилу хориҷ ба ин ҷо ташриф оваранд ва аз обу ҳаво ва манзараҳои дилфиреби мавзеи Бедикаҷ баҳра бигиранд. ин мавзеи сайёҳиву истироҳатии Бедикаҷи ҷамоати деҳоти Ворух аст. мардум аҳлона меҳнат намуда истоданд то ин мавзеъро ба як макони истироҳату фароғати меҳмонону сайёҳони дохилу хориҷ табдил диҳанд. аз ин ҷо то ба маркази шаҳри Исфарат тақрибан 50 километр роҳ аст ва пас аз шароит фароҳам овардан сайёҳон метавонанд ба ин ҷо биёянд ва аз ин мавзеъи сайёҳиву истироҳатӣ баҳра бигиранд. Ворух аз мавзеъҳои хушбоду ҳаво ва макони хуби сайёҳиву истироҳатии Тоҷикистони собистиқлол ба шумор меравад. мусаллам аст, ки сол аз сол ташрифи сайёҳони хориҷ ба кишвари мо зиёд мегардад ва барои рушди соҳа аз ҷониби ҳукумати мамлакат тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида шудааст. ин азму талоши соҳибкорону сокинон ҳамовозӣ аз ташаббусҳои давлату ҳукумат маънидод мегардад. бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ мо тасмим гирифтем, ки дар мавзеи Бедикаҷи ҷамоати деҳоти Ворух як ҷои истироҳатгоҳ сохта ба анҷом диҳем. аз ҳамин истироҳатгоҳи мо мардум истифода баранд. мо аз он хурсандем, ки соли гузашта бо ташаббуси ҳамаи мардум дута ҷои истиқоматӣ ду хона ба истифода додем. мана имсол як хонаи дигар истифода додем. дар оянда нақша дорем, ки бо ҳамин ҷойҳои оддиху ҷойҳои дамгирӣ барои мардум зиёд кунему мардум аз ин истифода баранду баҳра баранд. дар ҷомоати деҳоти Ворух бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон даҳҳо иншооти ҷашнӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. толорҳои варзишӣ барои ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш ва солимгардонӣ, марказу бунгоҳҳои саломатӣ барои ҳифзи солимии ҷомеа ва дигар инфраструктураи муҳим аз тадбирҳои созандагиву ободонӣ дар деҳоти Ворух аст. ҳар як сокини ҷамоати деҳоти Ворух ба хубӣ эҳсос мекунад, ки таваҷҷӯҳи пешвои муаззими миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ҷамоати деҳоти Ворух хеле зиёд аст ва имрӯз мардуми ҷамоати деҳоти Ворух шукргузор аз сиёсати хирадмандонию оқилонаи пешвои муаззими миллат баҳри пайваста дастгирӣ намудани сиёсати хирадмандонии ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кӯшишу ғайрат ба харҷ медиҳанд.
این همه کارهای آبادانی و بنیادکاری که با عزم و تلاش و اقدام نجیب مردمی سازنده و وطن دوست عملی می شود پایان کار نبوده، نقشه های نو تحریزی و برای عملی شدن آن صاحبکاران ساکنان سهم می گذارند، زیرا آبادی وطن از خانه و محل و زادگاه آغاز می گردد و این رسالت و مسئولیت بلند شهروندی و وطنداری معنیداد می گردد. گزارش صبحدین شهاب‌الدین، اعظم شریفی، سلیم جان شمسیف از شهر اصفهان.